дар нишаст қайд гардид ки мувофиқи радабандии агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон донишгоҳ дар байни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ соли таҳсили 2023-2024 дар даҳгонаи беҳтарин муассисаҳои олии кишвар қарор дорад. Донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон дорои донишкадаи иқтисод ва савдо дар шаҳри Хуҷанд литсей 3 факултет ва шуъбаи таҳсилоти фосилавӣ мебошад. Гуфта шуд ки донишгоҳ аз рӯи 36 иқтисоди барномаи бакалавриат, 10 ихтисоси барномаи магистратура, 13 ихтисоси барномаи доктор PhD ва 7 ихтисоси барномаи таҳсилоти олии дуюми касбӣ мутахассисонро барои бозори меҳнати ватанӣ ва хориҷӣ тайёр мекунад. Ҷамъи умумии донишҷӯёни донишгоҳ ба ҳолати 30 июни соли 2024 3552 нафарро ташкил медиҳад, ки аз ин адад дар шуъбаи рӯзона 2043 нафар, шуъбаи таҳсилоти фосилавӣ 1474 нафар ва дар шуъбаи магистратура 35 нафар донишҷӯ таҳсил менамоянд. Ҳамзамон гуфта шуд ки дар фаъолияти 6 моҳаи соли ҷорӣ 7 ҷаласаи шӯрои олимон баргузор гардид, ки дар онҳо беш аз 18 масъалаи асосӣ ва 29 масъалаи ҷорӣ мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор гирифтанд. Инчунин тибқи озмун 1 нафар ассистент ба ҳайси муаллими калони кафедра, 5 нафар номзади илм ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи доцент, 5 нафар номзади илм барои дарёфти унвони илмии доцент пешниҳод намуданд. Қайд карда шуд ки донишгоҳ ҷиҳати иҷрои босифати барномаҳои таълимӣ, заминаи моддию техникӣ, озмоишгоҳӣ ва илмию таҳқиқотии замонавӣ бунёд намуда, дорои 7 бинои таълимӣ, 142 синфхона бо 4722 ҷои нишаст, 12 синфхонаи компютерӣ, 3 озмоишгоҳи таълимӣ, 3 адад синфхонаи лингафонӣ, 840 компютер, 130 проектор бо экран, 130 тахтаи электронӣ, 103 ноутбук ва 160 адад камераи назоратӣ мебошад, ки дар раванди таълим мавриди истифода қарор дода шудаанд. Донишгоҳ инчунин дорои китобхонаи замонавӣ буда, он аз 2 толори хониши китобҳои муқаррарӣ бо 115 ҷои нишаст ва 2 толори хониши китобҳои электронӣ бо 90 ҷои нишаст иборат мебошад. Зимни суханронӣ қайд карданд ки соли 2024 донишгоҳро 980 нафар донишҷӯ хатм намуданд. Аз онҳо 19 нафар донишгоҳро дар зинаи бакалавриат бо дипломи аъло ҷамъбаст намуданд, ки 11 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. Ҳамзамон гуфта шуд ки дар озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бахшида ба рӯзи кормандони мақомоти андози ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, донишҷӯёни донишгоҳ фаъолона иштирок намуда дар номинатсияи дастави назариявӣ сазовори ҷои сеюм гардиданд. Дар озмуни ҷумҳуриявии илму-фуруғи маърифат бошад, дар даври шаҳрӣ аз рӯи номинатсияи математика 1 нафар донишҷӯ сазовори ҷои якум гардид.